Касрҳо мешаванд се намуд: касрҳои дуруст, нодуруст ва омехта. Агар гап дар бораи касрҳои дуруст равад, агар ҳама вақт сурат аз махраҷ хурд мешавад. Масалан, дар ин ҷо бинед 4/5, 6/7, 11/15, 19/25. Яъне ки дар ҳамаи ҷо суратҳо аз махраҷҳо чӣ ҳастанд? Хурд ҳастанд ва касрҳои дуруст ҳама вақт низ аз як чӣ хурд мебошанд. ва касрҳои нодуруст бошад, агар ҳама вақт сураташон аз махраҷ калон ё баробари махраҷоншон мебошад. ва дар ин ҷо мебинед ки 7/4, 5/3, 22/21 ва 9/9. яъне ки дар ин ҷо 9/9 сурат баробари махраҷ аст ва ин низ мешавад касри нодуруст. Касрҳои нодуруст аз як калонанд ва ё баробари яканд. Касрҳои омехта бошад, агар адади бутун дар назди касрҳояшон доранд, яъне ки 5/3/5, 6/7/9. бо чунин тарз мо мехонем. Агар чунин ададҳо дар пеши каср бошад, агар адади бутун, ин мешавад касрҳои омехта.